интернет бахсус шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ метавонад барои шаҳрвандон ҳамчун манбаи иттилоот хизмат намояд. вале аз бемасъулиятиву хунукназарии падару модарон бархе ноболиғон дар чунин шабакаҳо роҳ ёфта ба кирдорҳои бадахлоқона ва паҳн намудани аксу наворҳои беобрӯкунанда машғул гардиданд. кормандони раиси кофткови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар натиҷаи мушоҳидаҳои оперативӣ ва коркард дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ муайян намуданд, ки 2 нафар ноболиғ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Темурмалик, ки яке 16 ва дигари 15 сола мебошанд, дар шабакаи иҷтимоии интернетии Инстаграм бо номҳои Ҳодиса ТВ ва Ҳодиса Резерв саҳифа боз намуда, дар он аксҳои ҷавонон бахсус духтарони тоҷикро бо навиштаҷотҳои беобрӯкунанда паҳн карданд. ва ин монанд шаҳрвандон Бобозода Ноёб, соли таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва Исроилзода Муҳаммад Ҳусейн, соли таваллудаш 2000, иқоматкунандаи ноҳияи Вахш дар шабакаи Инстаграм саҳифа боз намуда, наворҳои занон ва духтарони тоҷикро беиҷозат ва розигии онҳо аз манбаъҳои гуногун ҷамъоварӣ намуда паҳн карданд. дар натиҷаи амалҳои содир гардида, ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунан ҳифзшавандаи шаҳрвандон оид ба дахлнопазирии ҳаёти шахсӣ дағалона поймол гардида, ба шаҳрвандон зарарҳои маънавӣ расонида шудааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати содиркунандагони ин амалҳо ва падару модарони ноболиғон маводҳои зарурӣ тартиб дода шуд.